тамошобинони азиз, инҷо ҳамроҳи Малика ва Рустам аз хонаи модарам баромадем. Ба равон кардани заказо рафта истодам. Почта меравем, турмацин кати калсия равон мекунем. айни замон Рустам дар отпуска, Маликая гирифтам, дигар фарзандо дар мактаб ҳастанд. ин влоги охирони ҳамин соли 2024 мешавад, барои он ки дар рӯзҳои наздик ман ба ватан сафар дорам ва влогҳои оянда аз Тоҷикистон мешавад. Барои овозам узри зиёд, камтар мазам нест. ҳозир беҳтар шуд. ана инҷа барои соли нав площадкая намихел ороиш додан барои кӯдакон. ҳозир аз наздик барои шумо ана михел надидед. ҳамсояҳо ҳам макаса баромада намихел ороиш додан. кӯдако бозӣ мекунанд. хонаҳои мо хонаҳои заминакӣ, ба ҳамин хотир то қадри имкон ҳамсояҳо ҳаракат мекунанд ки барои кӯдако як площадкаи бозӣ ташкил кунанд. ана инҷа духтарои азиз Омега. ҳозир Омега равон мекунем. ин барои кӯдако маҳз аз сайти Корея заказ мешавад. духтаро аз сайти худи Атоми заказ кардан намешавад. Рустам потише сделай. баъдан турмацин духтаро турмадорад аз анамин бемориҳои дарди зонуву варами зонуҳо, дарди пойҳо ҳамаша бартараф мекунад, яъне саломатии пойҳоя барқарор мекунад. баъдан духтаро ана инҷа бошад калсий ҳаст. ягона жевательный сывороточный калсие ки 98% дар организми одам усваиваться мешавад. хоҳ кӯдак, хоҳ зан, хоҳ мард, 98% ягона калсий дар рӯи замин ки 98% усваиваться мешавад духтаро. яъне ки организм то 98% барои худаш мегирад аз ҳамин калсий. яъне аз устахонҳое ки тез мешикананд, перелом мешавад, тез ба шикаст вомехӯрад, мисол дастҳо, пойҳо, аз анамин калсий метавонанд истеъмол кунанд. ин сывороточный калсий. баъдан анамин знаки GMP дорад, стандартный знаки GMP дорад. ман ҳама вақт мегӯям ки маҳсулоти ширкати Атомия танҳо аз коргарони ширкати Атоми харидорӣ кунед, барои он ки дар дигар интернет магазинҳо барои оригинал будагиш мо ҷавоб додан наметавонем, ягон кас ҷавобгӯ нест. вақте ки шумо аз мо харидорӣ мекунед, мо 100% ҷавоб медиҳем ки ин ҳамаш оригинал аст духтарои азиз. ана ҳамин ин барои духтаро инҷава 10 дона 10 пачка ҳозир равон мекунем. бинони азиз, якум истгоҳи мо Қазоқистон, кафе Шерхам будаст инҷа. ана ҳаминҷа истодем, қати фарзандо ҳозир медароем. ва баъдан роҳамоя давом медиҳем. Круговое движение. Второй съезд. инҷо бошад тамошобинони азиз, мо ба шаҳри Хуҷанд омадем. дар ҳамин ҷо як рӯз дам мегирем ва баъдан роҳамона давом медиҳем. ба диёри ман меравем, ба Ашт меравем ва барои шумо ҳатман ҳамаашро навор мекунам.
дар ана ҳамин домои новостройка квартираи духонагӣ снимат кардем. беҳад квартираи тоза, озода, ҳамаи шароитҳояш муҳайё. инҷа камтар беспорядка буд, мо сумкаҳомое гузоштем. ба ҳамин хотир тамошобинони азиз, якояки шуморо бо соли нави милодӣ табрикот мекунам. ба ҳамаатон тансиҳатӣ, умри бардавом, хушбахтиҳои зиндагиро хоҳонам. азиз, айни ҳол мо дар ана ҳамин новостройка қарор дорем. ана ҳаминҷа квартира снимат кардем. ҳозир аз бозор омода истодаем. ҳозир квартирамона аз наздик навор мекунам. инҷа ҳама ҷо сохтмон рафта истодааст. 34 микрорайон ба квартира гирифтем. ана ҳамин дом ба духтаро ҳозир аз дарун барои шумо навор мекунам. беҳад квартираи тоза, ҳамаи удобстваҳош ҳаст. бозори панҷшанбе тамошобинон. тамошобинони азиз, инҷо бозори панҷшанбе. баъди соли нав одам тамоман кам. барои харид омадем. ҳозир харид мекунем ва ашт меравем ба диёри ман. Бесплатная реклама. Сейчас купим. Колорит Востока, дидетона вообще. Она минджа. Файзи Расул. Колбаси нағз азизи буд. Куриные?